тоҷикистону русия тавофуқ карданд ки аз соати 12 шаби 5 апрел тамоми маҳдудияти парвози ҳавопаймоҳоро ба ду самт аз байн мебаранд. Ин тавофуқ рӯзи 4 апрел дар ҷараёни музокироти ҳайатҳои баландпояи ду кишвар дар Москав ҳосил шуд. сафири тоҷикистон дар Москав Имомуддин Сатторов дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, ҷониби тоҷикистон аз натиҷаҳои музокирот розӣ аст. дар ҳамин ҳол вазорати нақлиёти Русия эълон кард ки дар ҷадвали тобистонаи парвозҳо аз Русия ба Тоҷикистон 4 хатсайри нав изофа хоҳад шуд. мақомоти вазорат гуфтанд ки ин хатсайри Перм-Душанбе, Жуковский-Кӯлоб, Челябинск-Хуҷанд ва Краснодар-Хуҷанд аст. музокироти ҳайатҳои баландпояи соҳаи нақлиёту ҳавонавардии Тоҷикистону Русия рӯзи 5 апрел низ дар Москав идома мекунад ва дар поёни ин музокирот байни ҷонибҳо протокол имзо мешавад. ҷузъиёти марбут ба самту шумори парвоз, тӯли умумии парвозҳо ва ҷузъиёти дигар бояд дар ҷараёни соатҳои баъдии музокирот баррасӣ ва ҳал шавад. сафири Тоҷикистон гуфт, мақсад аз ин музокирот ҳам ҳамин аст ки тамоми ҷузъиёти баҳсҳо ва ҳам дигар суолҳо дар мулоқоти Москав ҳаллу баррасӣ шавад, то дар оянда дигар чунин мушкил пеш наояд. моҷарои ҳавоии миёни Тоҷикистону Русия рӯзи 12 март сар зад ва он рӯз Тоҷикистон ба ширкати русии Уральские авиалинии иҷозати парвоз дар масири нави Перм-Душанберо надод. русия таҳдид кард ки аз чораҳои дигар аз ҷумла қатъи парвози ҳавопаймоҳои Тоҷикистон кор мегирад. рӯзи 31 март Росавиатсия эълон кард ки парвозҳои ҳавопаймоҳои Сомонер ба 7 шаҳри Русияро манъ мекунад. ҷониби Тоҷикистон низ аз қатъи иҷозаи парвозҳо ба 5 ширкати ҳавоии Русия ба Душанбеву Хуҷанд хабар дод. дар ҳоле ки ҷониби Тоҷикистон ширкатҳои русиро ба нақзи усули паритет айбдор кард, Русия бо такя ба созиши қаблан ҳосил шуда парвози ширкатҳояшро мувофиқ ба созишнома донист ва аз Тоҷикистон талаб карда буд ки ба парвози ширкатҳо иҷоза диҳад.